салом, Душанбе Сити аст. барномаи муаррифии мавзеъҳои шаҳри Душанбе. ин бор мо ба вокзали роҳи оҳани Душанбе омадем. ҳарчанд бинои вокзали Душанбе дар солҳои 30 бунёд ёфтааст, вале хати роҳи оҳан ба кишвар ҳанӯз соли 1929 кашида шуда буд. апрели соли 1926 сохтмони роҳи оҳани Термиз Душанбе оғоз гардид. пас аз 3 сол бо меҳнату талоши коргарони маҳаллӣ хати роҳи оҳан бо дарозии зиёда аз 240 километр аз Термиз ба Душанбе кашида мешавад. арзиши умумии сохтмон 14 миллион рубл бо тиллоро ташкил дод. вақте 10 сентябри соли 1929 аввалин қатора ба Душанбе омад, дар ин ҷо ҳоло истгоҳи роҳи оҳан набуд. сохтмончиён танҳо парчамеро дар ҷои вокзали оянда насб карда ин ҷоро истгоҳ эълон карданд. рӯзи омадани қатораи аввалин дар пойтахт ҷашн буд. аҳли Душанбе барои пешвози қатора ва шодбошии коргарон баромада буданд. қатораро ба шаҳр роҳбари сохтмон ва гаршак Карамов, ки ҳоло яке аз кӯчаҳои Душанбе ба номи ӯст, ворид кард. лаҳзаи воруди қатораи аввалин ба Душанбе сабт ҳам шудааст ва ин аввалин филм дар таърихи кинои тоҷик ба ҳисоб меравад. таъмиру корҳои сохтмонӣ дар роҳи оҳан баъд аз омадани қатораи аввалин низ идома ёфт ва ниҳоят соли 1936 истгоҳи роҳи оҳани Душанбе бунёд гардид. дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ фарзандони тоҷикистон маҳз аз ҳамин ҷо ба ҳимояи ватан мерафтанд ва баъд аз ҷанг нахуст ба ин ҷо бармегаштанд. ин мавзеъ хайрбоду вохӯриҳои зиёд, изҳори муҳаббати ҳақиқӣ ва гирияю хандаҳои зиёди самимиро дидааст. дар оғози солҳои 60 бинои истгоҳ тахриб гардида, дар ҷои он соли 1963 бинои наву барои даври худ замонавӣ бунёд гардид. имрӯза бинои истгоҳи роҳи оҳани Душанбе низ ҳамон аст. рӯйдоди дигари муҳим дар таърихи роҳи оҳани тоҷик омадани аввалин қатораи босуръат ё экспресс қатора ба Душанбе буд. ин қатора 29 декабри соли 1960 ҳамагӣ дар муддати 75 соат аз Москав ба Душанбе омад. баъд аз 2 сол соли 1962 аз Тошканд ба Душанбе аввалин қатораи муҳаррикаш дарунсӯз оварда шуд. роҳи оҳани Тоҷикистон имрӯз низ фаъолият дошта ва мусофирон хидмат мерасонад. ҳамарӯза даҳҳо қатора ба ин ҷо раво доранд. мо низ қарор додем ба саёҳати кӯтоҳӣ бо қатора бароем. хайр, то саёҳати оянда.